Ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза бисёртар нархҳои Опелҳои Астра-Ҷи ва дигар намудҳои мошинҳо мешавад. Видеоро то охира тамошо кунед ва фикрҳои худатонро ҳатман дар комментария нависонед. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Худованд нигаҳбонатон бошад. Бачаҳое ки Opel Astra-J пурсидагӣ буден, бубинед, соли 2002 мотор инжектор, бензини холӣ. Як салон шам мегирам, салон шам як бинед. Коробкаш механик, кондиционер кор мекунад. Ҳуҷҷатҳош чанд хайна бошава? Як сол ҳуҷҷат дорам. Хоб, баъд ҷои пулгирӣ чанд сум айра? 6000. Бо савдо мешав, ха? Ҷои ҳам сумгирӣ 46 та. Хоб, номеро телефон табу монем. 387 77 66. Хоб, бачаҳо, ман номерошам мемонам, занг мезанед, хайбо барои шумо пурратар маълумот метам. Кия бачо, соли 2013 вагон. Растамошка дора. Объем мотор чанд ай? 2.4 бензини холӣ. Як салоншон мегирем, бинем. Коробкаш автомат, кондиционер ҳама қоидави кор мекунад. Чанд тан аз худ дошта бошам яка? Чанд сум бад нархаш? 100 та. Номеро телефон табу монем. 4 5 9 61 61. Хоб, барнома ман номера каймонам, занг мезанед, хайбо барои шумо пурратар маълумот метам. Opel Duty бачо, солаш 2001, объёми мотор 1.8, коробка автомат. Газ бензин боша? Газ бензин, евро 4 газ. Салон шам мегирем, салон шам як бинем. Хоб, коробкаш автомат. Климат-контрол. Номерам дора бачо, хай родной краскашай. Чор балоншам навай. Хоб, хали ходовой чӣ хел ака ходовойш? Ходовойш соза. Ходовой мотор. Хоб, чанд сум баъд ҷои пулгириш? Ина 38 мешидагиша. 38 ҳазор. Номеро телефон тамом монем. 988 94 36 36 занг мезанем, хайбо акам барои шумо пурратар маълумот метавад. Opel Sedan бачо, солаш 95. Хоб, мотор 1.6 газ бензин, родной краскаи хичай. Хоб, номерош транзит. Хай адю краскаш хеле паридагӣ дорад. Чор балоншам навай. И баъд ходовой чӣ хел бошад тавои? Ходовой аҷоибот, ходовой тупча. Хоб, 100 000 пробег дошта, коробка механик. И кам гаштага? Яге хафо бинем бачо. Баъд задагӣ пусидагӣ надора? Яки родной краскаида. Хоб, чанд сум баъди? Ҳуҷҷатҳош чанд хайна? Як сола марта кардагай. Бо савдо мешавад, ха? Номерои телефон 135 02 85 45 кор мекунад. Хоб занг мезанед, хайр бо барои шумо пурратар маълумот мекунам. Опел хэтчбек бачаҳо солаш 97, бензини холи, адои мотор 1.6 номерам дорам. Як салон шам мегирам, салон шам як бинен. Тарош маҳкам як салон шам мегирам. Я ҳам родной краска хчай, а? 326 000 пробег дорад, коробка механик, люк дорад, кондиционерш кор мекунад боша? Ҳуҷҷатҳо чанд хайна кард? 8 моҳ. 8 моҳ. Ба чанд сум ҳам ҷои пул гириши? 25 000 мешавад. Кали масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хел аст? Ҳамин номро аст монем ҳамҷа номр. Кадом шаҳр? Ҳамин 900 98 97 97. Хуб бачаҳо занг мезанед, хайр бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Ҳарче доранд ин ҷамоат аз дуои Опел Астра аҷиб бачаҳо солаш 2006. Боз ҷавонҷон шахши ба навор мегирем, бинед хай бохтон. Мотор 1.4 сепа. Ва баъд аз ин дар ҳамин рӯз қарор гирифт ва имрӯз низ мо бигӯем ки дар рӯзи якшанбе қарор дорем. Як салон шумо бинед бачаҳо, кондиционер кор мекунад. Ҳуҷҷатҳо шанхай набошад ка? Нақш ба чанд сум ҳамин ҷои сумгириш? 45 та бо савдо мешавад. Ҳамин номро ҳамон мешавад, ҳамин 117 03 93 39 занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Ай бои нахтон нест ҳасти ҳамин машина. Хоб инам бачаҳо хэтчбеки га солаш 96 май. Мотор 1.6 газ бензин. Боз як салон шам мегирем, салон шам як бинем. Лата кулата. Бо 502 000 пробег доштай, коробка механик, ай ё люк дора. Хоб ҷанг хафо бинем. Номераш наздик ая. Ҳуҷҷатҳош чанд хай набошад ка? Ҳуҷҷатҳош. Ҳуҷҷатҳош Аллоҳу акбар шудаги, ҳуҷҷатҳош худаш мекунад. Воздух дай мошин. Мошина мегирам мерава. Хоб чанд сум ба нарх? Дуй мешидаги 30. 30 000 ҳам номро рамоно мешаванд? 104 64 64 14 занг бизанед, хай бо савдо мешавад. Мешидаги шарик. Савдо мешида мешавад, боша, 33 та. Хуб инам бачаҳо як астраҷи дига солаш 2002 номер дора. Хоб мотор инжектор, газ бензин, гази евро 4 задагӣ будай. И родной краска чек, а? Ҳуҷҷатҳош чанд хайнай? Хоб як салон шом мегирем. Салон шом як бинем бачаҳо. Коробка механик. Ова. Я наша чанд сум баъд фтяка? 46 та 45. Хоб номеро шаҳи монум занг мезанед, хай бо савдо мешавад. 985 28 59 44.